бовар ки браҷон дар байни ҷурӯи ман як тайда ӯ нуранги Хусрав, Фаридун миё надидагим ҷурагии авлолшона то охира қатитим радноҷон ами абайни ҷурӯм ти дигайда ти як тай ман ранги ти дар ягон ҷо тозира надидам чӣ проблемае мешавад чизе мешавад забартам ман ё ҷурӯе ки барои кисан най ва ё безорум ра бовар ки ти ҳақиқате ман бисёр тарадидагим ки ти ҳақ будан та нишон додагӣ фаҳмидӣ чоя бардо бахудо ку халид Салом алейкум, салом алейкум брат чӣ хели бигзарам ҷонай бобо бигзар як лаҳза. Алло. Ҳо, дар мошина. чӣ хели брат созӣ меша брат Раҳмон. ҳамин хел чакӣ мегира ҳамаи мо телефон дорем ман аҳамият додам дар байни ҳамин ҷурӯи ман як шери нар хитида мара дасти мужикита якҷон шуда дили май ҳамаш мондагия ҳамира бидон ки дакансама қатита ти яктай бовар ки шери нари ҳамин Сулаймона мегум хит чакӣ мегира одам бояд хоксор бошад ҳамин бахшиш калида фаромӯш кардам. ҳеҷ вақт дуруя машав. бидонед нафаре ки дигаронро назди шумо ганда кард ҳатман назди дигарон шуморо ганда хоҳад кард. ин кори пастӣ аст ва номардӣ.